ҳама сола дар кишвар офатҳои гуногуни табиӣ аз ҷумла вобаста ба об рӯ медиҳанд, ки ба иқтисоди миллӣ ба маблағи $100 миллион зарар расонида сабабгори талафоти ҷонӣ мегарданд. раванди тағйирёбии иқлим боиси обшавӣ бо сурати пиряхҳо гардида ба ҳаҷми оби дарёҳо ва ба ин васила ба бахшҳои асосии иқтисоди миллӣ аз қабили гидроэнергетика, кишоварзӣ ва саноат таъсири манфӣ мерасонад. таи 30 соли охир аз 13,000 пирях дар қаламрави Тоҷикистон зиёда аз 1000 адади он пурра нобуд шудааст ва ин дар ҳолест, ки имкониятҳои Тоҷикистон аз лиҳози истифодаи иқтидорҳои саноатӣ яке аз манбаъҳои асосии партови газҳои зарарнок ба ҳаво чандон зиёд нестанд ва 98% энергияи кишвар дар нерӯгоҳои барқии обӣ манбаъ аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол мешаванд. айни замон 60% захираҳои оби Осиёи марказӣ дар ҳудуди Тоҷикистон ташаккул меёбанд. яъне идомаи эҳтимолии раванди обшавии бо сурати пиряхҳо метавонад ба ташаккули захираҳои оби минтақа таъсири манфӣ расонад.